салом алайкум дӯстон ва ҳаводорони сомонаи раҳим продакшн. дӯстони азиз, дар куҷое бошен ҳамошаи худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. чунин дар рӯи навор диден устоди азизи мо, устоди санъати тоҷик убайдуллои раҷаб ин дунёро падруд гуфт ва умедвор ҳастам ҳар як нафаре ки ин наворро тамошо мекунад ба дигарон роё мекунад ва дар ҳаққи устоди азиз як дуои нек мекунад. худованд ҷоша ҷаннат кунад, шоистаи биҳишти худованд насибаш бигардонад ва ба наздикон, ба хешу пайвандон ва ба шогирдон ва ба нафароне ки дасти хайри устоди азиз расидагиаш сабри ҷамил хоҳонам. дӯстони азиз, чӣ гуфтанем дӯстон, ҳама каса сарҷам барои устоди азиз дар ин бегаҳи ҷумъа дуогӯ ҳастем ки худованд ҷоша ҷаннат кунад ва дар ҳаққаш ҳама вақт дуои нек мекунем. бисёр пешравиҳои хуб дар ҷодаи санъати тоҷик карда буд, бисёр нафарро дастгирӣ карда буд, бисёр шогирдои хубро офарида буд, то ҳозира ҳастай. чӣ гуфтанем дӯстони азиз, айни ҳол мо дар мазори ҳазрати султон ҳастем, дар ани ҷои бузургвор, дар ҳаққи устоди азиз, дар ҳаққи устоди санъати тоҷик дуо мекунем ки устоди азиз рӯҳат шод бош, ба наздикон, ба хешу пайвандонаш сабри ҷамил хоҳонем. дӯстони азиз, ҳама каса дар ҳаққи устоди азиз дуо мекунем. дӯстони азиз, беҳтарин шахсият буд, ҳарчанд ки агар ки моам устодам бигем хато намекунем, чунки бисёр чизое буд ки мо аю омӯхтагием. дӯстони азиз, бениҳоят зиқ шидам хабара ҳамин рӯз мо дар расондан ва хостам ба ҳар як нафаре ки ҳамин наворро тамошо мекунад ба шумо ҳам расонам. дӯстони азиз, ки худованд ҷоша ҷаннат кунад, дар ҳаққаш дуо кунед. дӯстони азиз, хайр.